салом ҳамроҳони канали ТВ Симо. умедворем саломат ҳастед. инак боз ҳам як видеои ҷолиберо пешниҳоди шумо месозем. аз онҳое ки ба канали мо обуна шуданд ташаккур баён мекунем. онҳое ки то имрӯз ба канали ТВ Симо аъзо нагардиданд, баҳрашон гуфтанӣ ҳастем ки шумо ба канали мо обуна шавед, то аз беҳтарин видеоҳои мо бархурдор бигардед. барои дастгирии мо зери видео лайк гузоред ва фиристодани видеоро ба дигарон низ фаромӯш накунед. масоили оилаву оиладорӣ яке аз мавзӯъҳои муҳим ба шумор рафта. на ҳама аз роҳу равиш ва тарзу услуби оилаву оиладорӣ огаҳ ҳастанд. маҳз ҳамин ноогаҳӣ ва кӯтоҳандешии мо боис ба пошхӯрии оилаҳои ҷавон мегардад. азизони дилудида, бинобар ин мо оид ба ин мавзӯъ як маълумоти ҷолиберо ба саҳми бонувон мерасонем. умедвор ҳастем ки шумо аз ин маълумоти мо ба хубӣ истифода хоҳед кард. бонувоне ки андешаи онро доранд ки чӣ гуна дили шавҳарашонро ба даст оваранд, баҳрашон мо роҳи осони ба даст овардани дили мардро ин лаҳза пешниҳод мекунем. агарчи барои шунидан омода ҳастед, пас рафтем. 11 роҳи гарм кардани дили мард. якум, ба мард нофорам аст вақте зан асабӣ ва ё зиқ мешавад. мард гумон мекунад ки бояд барои дилхушии зан кореро ба анҷом расонад, вале чӣ кор намедонад. азбаски мард ҳеҷ гоҳ дунёи ботинии занро дарк карда наметавонад. аз он ки наметавонад дарди бониашро сабук созад, азоби рӯҳӣ мекашад ва дар натиҷа ба ғазаб меояд. аз ҳамин сабаб баъзе аз мардҳо қошу қавоқи гирифтаи занро бубинанд, ба ҷои бо меҳрубонӣ дили бонуро бардоштан, баръакс дағалӣ мекунанд. барои он ки чунин нашавад, зан бояд ба мард ҳолати рӯҳияшро бифаҳмонад. киноя задан фоида надорад, чун аксари мардҳо ба маънии суханҳои таҳдор аслан сарфам намераванд. беҳтараш шафшаф накарда шафтолӯи гапро гӯед. ошкоро сухан карда ба мард фаҳмонед ки аз чӣ мушавваш ҳастед ва аз ӯ чӣ мехоҳед. дуюм, мардҳо мисли бонувон ҳамеша дар бораи ишқу муҳаббат ва муносибатҳои зану шавҳарӣ фикр намекунанд. ҷинси заифро худованд табиатан шикорчӣ ва таъмингари оила офаридааст. аз ҳамин лиҳоз мардҳо бештар дар бораи касбу корашон фикр мекунанд ва кӯшиш менамоянд ки қуллаҳои баландро фатҳ намоянд. мард дар ҷои кораш ягон мушкилие дошта бошад, ба умеди дӯстдориву навозиши ӯ нашавед. сеюм, ягон масъалаи оилавиро аз қабили таъмири хона, харидани мебел ва ё техникаи нави маишӣ бо кӯмаки мард ҳал кардан хоҳед, ҳеҷ гоҳ бо истеҳзо гап назанед. шавҳаратонро бо ҳамсоя ва ё ҳамкоратон ки хонааш қасри шоҳро мемонад муқоиса карда умедвор нашавед ки ҳамсаратон сари нангу номус меояд ва аз паси иҷрои хоҳиши шумо мешавад. ӯро бо дигар ҳамҷинсонаш қиёс намудани зан ғазаби мардро меорад. ҷавоби аксари мардҳо дар ин ҳолат чунин аст: рафта ҳамон бойбачаро гир. беҳтараш мардакатонро таъриф кунед, он гаҳ вай бо дилу ҷон тамоми хоҳишоти шуморо иҷро мекунад. чорум, марди шумо беҳтарин аст. ҳадди ақал ҳафтаи як маротиба ин гапро ба ӯ бигӯед. фантазияи худро ба кор бурда бартарияти ӯро қайд намоед. ронандаи хуб аст, мушкилиро дарҳол ҳал мекунад. дар телефон бо ӯ гап зада кас аз суханҳои ширинаш ба ваҷд меояд. касе монанди ӯ оши палави бомазза пухта наметавонад. тӯҳфаи беҳтарин интихоб мекунад. муҳимаш ягон гапро такрор накунед, вагарна асаби мардро вайрон мекунед. панҷум, агар мард аз сару либосаш розӣ набошад, ҷанҷолу роста хафагӣ накунед. мард мехоҳад беҳтарин бошад ва шумо ҳамчун зан вазифа доред ки аз ӯ шоҳзода созед. мардакатон завқу салиқаи либоспӯшӣ надорад, боке нест. барояш либос харида хоҳиш кунед ки ба хотири шумо онро як бор чен карда бинад. вақте ки мард либоси навро пӯшид, либосеб буданашро қайд намуда мулоим табассум намоед. дар таъриф намудани мард хасисӣ накунед. он гаҳ вай ба шумо бовар карда минбаъд дар интихоби либос ба маслиҳататон гӯш медодагӣ мешавад. шашум, мард мехоҳад баъзе аз корҳояшро аз қабили асабоният
тугмаи канда шуда, куртаи ифлосаш, фаромӯшхотирӣ нодида бигиред. фаромӯш насозед. муҳим дар зиндагӣ осоиштагӣ аст. барои ҳар як майдачӯйда, қошу қавоқ гиронида, моҷаро ҷуста, шумо ба решаи бахти худ бо дасти худ табар мезанед. ҳафтум, дар бораи корҳои мард, андешаҳояш, нақшаҳояш пурсон шавед. нисбати мардакатон бодиққат бошед ва ғамхорона ба ӯ кӯмак расонед. дар сурати аз услуби кори мард бехабар будан, беҳтараш аз додани маслиҳат худдорӣ намоед, зеро маслиҳати беандешаи зан мардро асабӣ месозад. вақте мард бо шумо дар бораи корҳояш гап мезанад, донед ки дар дилаш маъво гирифтаед. ҳаштум, мард бемеҳрубонӣ мемирад, вале мирад ҳам дар ин бора ба зан чизе намегӯяд. навозишатонро ба мард арзонӣ доред. мардакатонро бо муҳаббат оғӯш намуда, сарашро сила кунед, аз чашмонаш бибӯсед. нӯҳум, мардҳо аз бонувони донову сарвар ба ваҷд оянд ҳам оиларо бо зане сохтан мехоҳанд, ки ҳамроҳаш худро сарвари оила эҳсос карда тавонад. аз ин лиҳоз зан ҳангоми муошират бояд хислатҳои мардашро пинҳон намояд. даҳум, бояд ба мард софдилонаву самимона исбот намоед ки ӯ беҳтарин, ягона, такрорнашаванда ва шоҳу худои шумо аст. фаромӯш накунед, зан аз мард якдигарфаҳмиро таманно дорад. мард бошад аз зан муҳаббат мехоҳад. ӯро аз муҳаббат шодоб гардонед. он гаҳ мард бо муҳаббаташ шуморо сер мекунад. ёздаҳум, дар хотир доред ки ҳар як мард такрорнашаванда аст. аз ин хотир баъзе қоидаҳо ба марди шумо рост меояду баъзеаш не. марди худро омӯзед. боварӣ дорем ки асрори зиёдеро барои худ мекушоед. ин буд асрори дили мардро ба даст овардан. умедвор ҳастем баъд аз шунидани ин маълумотҳои ҷолиб ҳамаи шумо бонувони азиз қалби шавҳарони худро боз ҳам бештару хубтар ба даст хоҳед овард. бо умеди хушбахтии шумо бо шумо будам бандазоҳи ҷони алобиддин.